ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстони азиз, як бор дига хуш омадед. Имрӯза наворда мисли ҳар вақта 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ки пешкаш шумо мегардонем. Мошинои хубанд, нархҳои дастрасанд. Фақат бародар навора то охира тамошо кун, лайкзора фаромӯш накун. Бародарое ки меҳмонен ҳатман об нашавен. ва дӯстоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародарои азиз, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. ин мо WhatsApp ҳастай ва мо дар авон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои дастгиротон, барои лайкотон. Зинда бошем бародаро. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд бародаро. ҳама каса навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. навори имзара бародарои азиз сар мекунем мо аз Opel Zafira ки соли бар рушд 2003 солай кузов минивен. Объем мотор боша 8 литра мегасоибр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш автомата. Мошина гуфтае дар ҳолати хуб қарора, ҳолаташ вагонай. Соҳиби гуфтае ҷавоб мегум. Камбуди надора, фурӯхта мешава. Алиш ҳам мешава ба астраҷӣ. Гуфтае мақсад вариантҳо боша пешниҳод кунен. Ва нархша боша бародаро гуфтеста 67000 сомони тоҷикӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занем, биёен пеш муомила мекунем, арзон мешава. дар ҳамин рақамҳо бародаро WhatsApp-и мо ҳастай. шахсони харидор метавонем барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунем ва маълумоти бештара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. зили фурӯшии бародаро соли бар рӯиш 1991 солай дар шаҳри Истаравшан қарор дорад. мошина гуфтае ҳолаташ хубай. аҷош заводид мешавад, техас моторш будштага, бочкаш аштонай, камбудин надорад. фақат мешини мақсад мегириша қафои зиндагӣ меши. 43000 сомон бародарои азиз нарх гузориш карда. харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед, биёен ай пеш муомила мекунем, бо савдо мешава. дар ҳамин рақамҳо гуфтае WhatsApp дорем, метавонем бародарои азиз маълумоти бештара ба тариқи WhatsApp ё ки занг занем ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкзора бародарои азиз фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Opel Zafira бародаро соли бар рушд 2001 сол, объем мотор боша 8 литра, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошина соҳибаш гуфтае ҳолаташ хуб аст, хадавоиша нав кардагӣ. маблағ дар корай мефурӯшемша. мошина ин ҳол дар шаҳри Москва дӯстони азиз 280000 рубли русӣ нарх гузориш кардаи соҳибаш мошина ва харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занем, биёен ай пеш муомила мекунем, арзон мешава. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳастай бародаро, метавонед барои маълумоти бештар ба тариқи WhatsApp ё занг занед ва маълумоти пурра ва аниқтара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ВАЗ 2110 бародаро ки соли бар рӯиш 1999 солай, объем мотор боша 1.6 литра, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати корӣ қарор дорад, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нестай бародаро. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 10000 сомон нарх гузориш кардаи бародаро соҳибаш мошина. харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занем, дар ҳамин рақамҳо WhatsApp дорем, биёен ай пеш мақсад муомила мекунем, бо савдо дора мошин. марҳамат бародарои мошин хар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед. ВАЗ 2106 бародаро соли бар рӯиш 1999, объем мотор боша 1.6 литра, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 1 сола ҳуҷҷат дорад, балонош навай, камбудин надорад гуфтае соҳибаш, фурӯхта мешава. 13000 сомон нарх гузориш кардаи мошина. харидори аниқ боша гуфтае марҳамат занг занед, биёен ай пеш бо муомила мекунем, савдо дора, арзон мешава. марҳамат шахсони мошин хар ва шахсоне ки 06 харен, ина бародаро мошин занг занед, дар ҳамин рақамҳо WhatsApp-и мо ҳастай, муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daiwon Nexia бародаро соли бар рӯиш 1994 солай, кузов седан, объем мотор боша 1.6 литра, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробка механика. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад бародаро. мошин дар ҳолати корӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нестай соҳибаш. 14000 сомон нарх гузориш кардаи мошина. харидори аниқ боша гуфтае муомила мекунем, арзон мешавад. мошин дар шаҳри Бохтарай
марҳамат шахсони харидор барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳаст, метавонед ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. Daewoo Nexi навбатӣ бародаро ҳастаи соли барориш 1996 сол, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробка механика, 4 баллони нав дора гуфтаи мошинаи 4 синемат кардага фурӯхта мешавад фавран. Мошин дар ҳолати беҳтарини кори қарор дорад. ноҳияи ҳамадонӣ дар мошин бародаро 20 000 сомон нархгузориш карда харидори аниқ боша гуфтаи соҳибаш биёин ай пеш муомила мекунем, арзон бо мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дар ҳамин рақамҳо бародарои азиз WhatsApp-и мо ҳаст, метавонед ба тариқи WhatsApp-и мо муроҷиат кунед. Mercedes-Benz W210 бародаро соли барориш нависондагӣ нест, объем мотор боша 2.3 гуфта, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошина гуфта бародаро соҳибаш дар ҳолати хуби кори қарор дорад. алиш мешавад гуфта ба Opel Astra J ё Chevrolet ё ки Honda Servi ва нархгузориш карда бародаро соҳибаш мошина 35 000 сомон. мошина ин ҳол дар ноҳияи Саравшан қарор дорад. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёин ай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти бештара ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra AI бародаро соли барориш 1993 солай, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 1.6 простоя, газ қатъ мегардад, бензинш кор намекунад, документ 10 моҳи дигар дорад, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе 19 000 сомон нархгузориш карда бародаро соҳибаш мошина ва харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёин ай пеш муомила мекунем, савдо мешавад, арзонш мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. вазъи фурӯшаи бародаро соли барориш 2004 солай, объем мотор боша 1.8 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. бародаро соҳибаш мошина гуфта рулш гидравлика, 4 баллони нав дорад, зимни документ 1 сола ҳаст, мотор зверай, камтар муомила дорад. мақсад дар нархаш алишам мешавад ба сечкаи простой, краскаш 94 дискаи лити запас, передокош 100% кор мекунад, масалан намехӯрад, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Хуҷанда 25 000 сомон бародарои азиз нархгузориш кардааша. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёин ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi бародаро соли барориш 1997 солай, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробка механика. мошина гуфта документош тамом шудаги соҳибаш ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. 1 сол меша гуфта ма Россия даём, мошин 1 сол шудаи ховай. мотор 1.6 простоя, газ бензин ҳардуш кор мекунад, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Кӯлобай бародаро 15 000 сомон нархш карда. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёин ай пеш муомила мекунем, бо савдо мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Chevrolet Lacetti бародаро соли барориш 2005 солай, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробка механика. мотор 1.6 простоя, Opel, салон кожа, 4 баллони нав дорад, арзон мешавад харидор бошад. ба алиша мешавад ба Opel 96-97 сол. рулевош мулоима, камбудӣ надорад, фурӯхта мешавад. мошина ин ҳол дар шаҳри Кӯлобай 30 000 сомон нархгузориш карда. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед, биёин ай пеш муомила мекунем. барои маълумоти бештара ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. WhatsApp-и мо ҳаст, дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, чун аврахта дар ҳамин ҷо имзои эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навро то охират тамошо кардед. зинда бошед, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо наврҳои нав ба нав ҳар чӣ зудтар пешкаши шумо мегардонем. то наври оянда дар ҳар ки ҷое бошед, худтона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.